Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали хонаҳои фурӯшӣ. Дар имрӯза видео мо бошад дӯстони азиз 15 хонаҳои арзон гирифтагим. Видеоро то охир тамошо кунед ва комментаре нависед ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор аст, аз куҷо дар кор аст. Мо бошад дар видеоҳои оянда албатта мемонем. Мо бошад видеои имрӯзаро сар мекунем. Якм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Дар пеши дарвозаи Кӯлоб қарор дорад. Дар 6 сотиқ 4 дархона, об, свет, такхона, долон дорад гуфтагай. Нархи хона бошад 140 000 сомон. Бо курси имрӯза гирем 958 000 рубл мешавад дӯстони азиз. Бо арзон ҳам мешавад гуфтагай. Марҳамат, рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. Дем хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ашт, райони Бахмал гуфтагай. Дар 8 сотиқ замин, 3 дархона, об, свет, ремонт кардагай гуфтагай. ҳуҷратош 100%. Нархи хона бошад 85 000 сомон. Бо курси имрӯза гирем 582 000 рубл мешавад дӯстони азиз. Бо арзон ҳам мешавад гуфтагай, алиш ҳам мешавад гуфтагай. Марҳамат, рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед бо варианти алиштона хати соҳиби мошин маслиҳат кунед. Сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Сарбанд, шаҳри Левакан, Қурғонтепа. Дар 20 сотиқ замин 3 дархона дорад, об, свет, ошхона, ҳаммом. Фақат даруни тирезаҳош тайёр аст гуфтагай, фақат часпондан дар кор. яъне ки дари тирезаҳош тайёр аст, часпондан дар кор гуфтагай. Нархи хона гуфтагай 110 000 сомон. Бо курси имрӯза гирем 753 000 рубл мешавад. марҳамат, рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед бо айсои мошин маълумоти бештара гирем дӯстони азиз. чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Киров, дар қарибии Ҳоҷи Шариф. дар 7 сотиқ замин 7 дархона, об, свет, ошхона, ҳаммом, парнавеси калон дорад гуфтагай. нархи хона 170 000 сомон. бо курси имрӯза гирем 1 164 000 рубл мешавад. бо арзон ҳам мешавад гуфтагай, алиш ҳам мешавад гуфтагай. марҳамат, дӯстони азиз, рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед бо маълумоти бештара аз соҳиби хонаро худаш гирем. панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳаи 50-солагӣ. дар 8 сотиқ замин 4 дархона, об, свет, гирди хона забор гирифтагай, насос задагай, 24 соат об ҳаст гуфтагай. хона нав сохтагай гуфтагай, дарунаш ремонт, гирди хона бетон рехтагай, яъне ки гарошка. нархи хона бошад 90 000 сомон. бо курси имрӯза гирем 616 000 рубл мешавад гуфтагай дӯстони азиз. марҳамат, рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед маълумоти бештар аз соҳиби хона гирем. шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар 6 сотиқ замин 2 дархона дорад, об, свет, долон, ошхона, ҳоҷатхона. аз хона 3 метр паст бо ҳаст гуфтагӣ. алиш бо ягон хонае ки дар Ленинский район бошад гуфтагӣ дӯстони азиз. нархи хона 80 000 сомон. бо курси имрӯза гирем 547 000 рубл мешавад. бо алиш ҳам мешавад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед бо масалан пешниҳод кунед вариантҳои худтона. ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ. дар 3 сотиқ замин 1 дархона дорад гуфтагай, об, свет ҳаст. нархи хона 160 000 сомон. бо курси имрӯза гирем 1 95 000 рубл мешавад гуфтагай. бо арзон ҳам мешавад, алиш ҳам мешавад гуфтагай. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. ягон чизи алиши дошта бошед, марҳамат занг зада аз соҳиби хона бо маълумоти бештара гирем.
ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, райони Ленинский. дар 6 сотиқ замин 6 дар хона дорад гуфтагиай. об свет дорад. 3 дар хонааш тайёрай барои зиндагӣ кардан. 3 дари дига хонааш ремонт талаб мекунад гуфтагиай. нархи хона бошад 160 000 сомон. бо курси имрӯза гирем 1 млн 95 000 рубл. бо арзон меша гуфтагиай. марҳамат, рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. наҳум хонаи фурӯшии мо. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Шерӯзӣ. дар 6 сотиқ замин 3 дар хона дорад гуфтагиай. об свет. хона дар ҳолати хубай. тобистон дар 24 соат дар даруни хона об дорад гуфтагиай. дар зимистон 180 метр устарак. нархи хона дӯстони азиз 160 000 сомон. бо курси имрӯза гирем 1 млн 95 000 рубл меша гуфтагиай. дӯстони азиз, рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. маълумоти бештар аз соҳиби хона гирем. даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, райони Чорбоғ. дар 6 сотиқ замин 3 дар хона дорад. об, свет, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона дорад. нархи хона 115 000 сомон. бо курси имрӯза гирем 787 000 рубл. бо арзонам меша гуфтагиай. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. маълумота барои хона аз соҳиби хона гирем. 11ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, колхози коммунизм. дар 10 сотиқ замин 4 дар хона дорад. об, свет, ошхона, ҳоҷатхона, як коридори 8 метра доштай. нархи хона 160 000 сомон. бо курси имрӯза гирем 1 млн 95 000 рубл меша дӯстони азиз. бо арзонам меша гуфтагиай. марҳамат, рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. маълумоти бештар аз соҳиби хона гирем. 12ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Бахш. дар 8 сотиқ замин 2 дар хона дорад. об, свет ҳаст. нархи хона 60 000 сомон. бо курси имрӯза гирем 410 000 рубл меша дӯстони азиз. бо арзонам меша гуфтагиай. марҳамат, рақам дар рӯи экрани шумо маълумоти бештар метавонед аз соҳиби хона гирем. 13ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Лахур. дар 8 сотиқ замин 3 дар хона. об, свет 24 соат ҳаст. нархи хона 80 000 сомон. бо курси имрӯза гирем 547 000 рубл меша дӯстони азиз. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. маслиҳат кунед. бо маълумоти бештар аз соҳиби хона гирем. 14ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ Детажа қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дар 1 сотиқ замин 3 дар хона дорад. об, свет, пастяни ҳаст. 2 коридор дорад. ҳаммом, ҳоҷатхона дорад. нархи хона 170 000 сомон. бо курси имрӯза гирем 1 млн 164 000 рубл. бо арзонам меша гуфтагиай. марҳамат, маълумот барои бештар рақамҳо дар экрани шумо. 15ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати Даҳана. дар 6 сотиқ замин 3 дар хона дорад. об, свет, ошхона, ҳаммом, бассейн дорад. ҳоҷатхона ҳаст. нархи хона 130 000 сомон. бо курси имрӯза гирем 890 000 рубл меша гуфтагиай. бо арзонам меша гуфтагиай. дӯстони азиз, рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. дӯстони азиз, ин буд 15 хонаи арзони мо. то видеоҳои оянда лайк ва комментария карданро фаромӯш накунед.